ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дохили мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маро метавонед ки шумо сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp 2020 экранда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошинҳо қабул карда, чӣ мошинҳо рӯй кардан, мо ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Фақат дӯстони азиз, мошино ҳамашон фурӯшӣ срочна. Хоб дӯстони азиз, ҳастай Daewoo Lacetti бо нархи арзон, ҳастай Opel Sedan бо нархи арзон, ҳастай Daewoo Nexi бо нархи арзон ва ҳастай дӯстони азиз Mercedes сечка абёни ва сечкаҳои пурасои бо нархи арзон, Opel Astra G, Kia K5. خب هستای تراکتوری فروشی دوستان است، هستای پورتری فروشی یعنی که ماشین بورکاش، هستای اوپلی، هستای سیدان و خچبک و هستای ماشین‌های استارکسون یعنی که مسافرکش و هستای مرسدس‌های زایچیک و تیکو و دیگر مارک ماشین از سکتور روسیه و از چیزام نرخ‌های ارزان کرد و کورس امضا 129 تومان و 10 درهم. ناورا سلام میکنیم مرامت رفتیم. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که از سکتور مسکو و تاجیکستان با روان کنند و نمیدونن با کی مراجعه کنند، با شما توصیه می‌کنیم کمپانی اکی نوزیم رو، یعنی که گروزا پیروز که اکی نوزیم رو چند سال تجربه کاری دارن که برای شما را از سکتور مسکو گرفته و سمت تاجیکستان، مقصد دوشنبه، وحدت، هیسور، شهر بوختا دوستان، طرفای فیض‌آباد، کلخوزآباد، پنج ҳамадонӣ восе обши оварда мерасонад. метавонед ки бо маълумотҳои пурраша гиред. агар борои шумо 800 кило боло боша, худашон омада аяму ҷои зистон бори шуморо мегирам. таҷрибаи чандсолаи кордира ва компанияи боварина дӯстони азиз, ҳар чори рақамошо кор мекунад, ҳар чоришда WhatsApp дорад. гурӯза перос дӯстонад кадоме ки дар кор ҳастед, марҳамат ба шумо тавсия метавонем, метавонед ки муроҷиат кунед. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ Opel Astra F8 бадро ки дар кузифи сидан бри светои олучагӣ яъне ки светои вишневӣ. соли 1695 ҳастае ки суифуриш газ бензин мотори 6 литра коробка механикаи мошимега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастае 4 та баллон нам хадавой мега кардагӣ вазни хеле свето салоншам тоза. яда ҷо хеле сарапира дорад ки мошин хеле тозака. нархи мошина мега 30,000 мегем, бо муомила мега мекунем. мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри Куловда. сита бо айпеши мошин дар пеши капоти мошин муомила дорад. ин ҳами рақамҳои Россия, рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. ҳуҷҷат утул балонам хадавои кардагӣ мошинча чорка марҳамат шахсони мехарен занг занем. ва дӯстони азиз, одамое ки хали мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, метавонед ки сурат ва маълумотша дар рақамҳои WhatsApp мо рӯй кунем, мо фурӯшда эълонда мемонем. лайк азен навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дию мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi ҳастае ки срочна бо нархи арзон. Daewoo Nexi светои сафед. соли 1696 ҳастае ки суифуриш газ бензин мотори 6 литра коробка механикаи мошимега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош буд шудаги аст, ҳуҷҷат надорад, утулам надорад. дӯстони азиз, мошимега нав мегад мотор кардагиам, дӯстони азиз, масъала мегад намехӯрад. светои сафед балон ҳолати кори салон тозак мошинча нахаду хай ҳуҷҷатча мекунед, нархи арзон срочна мегад пул дар кора. нархи мошина мега 11000 мегем, бо муомила мегад мекунем. мошини ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. дӯстони азиз, документҳои чӣ хеле буд шудаги аст, мотор кардагӣ мегад, масъала намехӯрад, мошинча нахаду 11000 бин пеш бин мегад, мақсад муомила мекунем. дӯстони азиз, мошин чӣ хеле аст, рафта бо аз пеш ҳамаша бинем. 11000 муомилаи хуб дорад. якумаш рақамҳои дастии ахираш 82 кор мекунад Тоҷикистон. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 21 инашда WhatsApp доранд. оиди Daewoo Nexi шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ, марҳамат занг занед. дӯстон азиз, кадом то ки дар навор агар мошини маъқуле ки наёфтед, тамошо кардед то охирша наёфтед, агар мошини маъқуле дар комментария монависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст, мо дар видеои оянда гуфтагии мошинтона пешкаш мекунем. лайк азанед ва навора падилсаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ дӯстони азиз, Daewoo Lacetti ҳастае ки 300 зураи неки фақат ки расход фақат мотор. нархи мошин 12000 сомон бо ҳозир ҳамаша фаҳмода метавонед. мошинча чотка фақат ки мотор задаги аст, нақша арзон мудаган, срочна фурӯшиай, срочна мегад пул дар кора. Daewoo Lacetti
соли париюшаш 2005 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензини мотори 8 литр сола моторш мега задаги аст як мотори вагоне ки моторша метавонем ки гирин соз кунем общий мотор задагия нархаш 12000 сомон коробкаш автомат дӯстони азиз ҳуҷҷатҳои мошин буштага краскаш ядажош хай кам кор дора мега соҳибшо балон мега 60% тоқа суми холӣ ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомон нархи ҳамин лаҳзаи ихе нарх дар кунем фақат ки хай мотор расола мотор мега задагия аст дӯстони азиз ростига мотори намедонам чанд сум аст бухтар ҳамаш ани қадар гирем лекин нархи мошин бениҳоят арзон аст 12000 сомон дар шаҳри бухтар бу хақиқати чун гап мезанем хобин ҳамин рақамҳои россияи соҳибшуна рақамҳо ҳам кор мекунанд ҳам ватсап дорад ва рақамҳои болобудаи дастишон шахсоне ки мехарен марамат занг занед 12000 сомон срочна фурӯши марамат фақат харидори конкретна беҳуда норад накунед фақат мотор аз худ дорад ва ҳуҷҷатшам мекунем марамат занг занед срочна мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки Mercedes Benz Class CHK соли барои 1998 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин мотори 8 литр коробка механика сайстани мошин мегӯяд беҳтарина мошин нахаду дӯстони азиз мотор коробка мегӯяд задни мост мегӯяд 100%, балон мегӯяд 80% астае танировкаш мегӯяд то моҳи август дӯстони азиз ҳуҷҷатшам мегӯяд то моҳи август ва утулам кардаги астае мошин электропакет дискови рамашка хайрам харид свето мошин мегӯяд беҳтарини баъда омада мегӯяд бини нархи мошина мегӯяд 55 та мекунем бо муомила мегӯяд мекунем мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе 55 та муомила савдош дар назди капоти мошин оиди сечка шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои иловагӣ марамат занг занед ба шумо маша фаҳмода метавонам ва арзонам мекунам мошин фавран мегӯяд фурӯхта мешавад тоқа суми холӣ алишна мешавад марамат занг занед мегзарем ба панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Hyundai Porter срочна фурӯши мошини боркаш чхеле ки дар комментара хӯш кардем соли барои 2000 сол ҳастае дӯстон ки сайстаниш зури бада яъне ки ҳолаташ мегӯяд хубае хоб моторш мега созае коробкаш мега созае утилизатсия мегӯяд кардага дӯстони азиз неки ҳуҷҷатош буштага ба фикри ман бухта аниқ мекунем нархи мошин 49000 сомон аст бо қатиқ чон дӯстони азиз гап мезанем 49000 сомон и қарор дорад дар ноҳияи вахшда дӯстони азиз мошин мега алиш намешавад тоқа суми холия срочна мегӯяд фурӯшия чхеле ки дар комментари бисёр хош карда Hyundai Porter бонем баъди шумо арзон 49000 сомон марамат метавонед ки дар рақамҳои поёмда тисела занг занем маълумотои пураниша хитон гирем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи седан светои сафед светош мегӯяд трёҳкомпонент дӯстони азиз ҳамин хел нави седан соҳибшум хоб соли барои 1997 сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 4 балонҳои яъне ки дискҳои шапалок ки дискҳои паук балонҳошам мегӯяд нав астае ва свети трёҳкомпонент нашуд ҳуҷҷаташ ягон чи гуфтагӣ нест ва чашмҳошам бухтон варид баридаша чон ҳамаша мепурсен аниқ мекунем нархи мошина мегӯяд 31000 мегӯем бо камтар арзон мекунем мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар ин мошинора хаем главни кузовнои хай чашкош роли асосиро бозӣ мекунад дӯстони азиз хай ки моторшон мекунем мисол колоса пурса агар ки вайрон бошад дигаш ба хайра 31000 сомон дар шаҳри бухтар бо муомила дошта рақами поёмда аст рақами мегафони соҳибшон касе ки мехара марамат занг занам ва касе ки мошинои фурӯшӣ дорад хона замин квартира хоҳад ки реклама карда марамат сурат маълумот дар рақамҳои 20 болобуда рӯйка рекламада мемонем дӯстони азиз лайка занед чӣ мошине ки дар кор аст дар комментари нависем ва пешкаштон мекунем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Kia K5 соли барои 2011 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин моторош 2.4 литр коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз маълумотои мошин ин ҳамин қадаре ҳолати хуби техникӣ дар мегӯяд навшод ҳуҷҷат коробка мотор чихел сайсанида ягон чи гуфтагӣ нест соҳибшум фақат мегӯяд созае бо зангзани ҳамаша хитон аниқ қада гирем мошин хай комфорташ бисёрае мақсад ки бисёр комфортро доштае нархи мошина мега 72000 мегӯем бо қатиқчон нақша сумпумша чанд арзон меша гап мезанем ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар 72000 сомон муомила доштае рақамҳои соҳибшон аст рақамҳои мегафон васта 86 касоне ки мехарад метавонад ки занг зан аниқ қада ҳамаша гирад марамат мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Daewoo Nexi соли барои 1996 сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар
ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд дӯстони азиз бучидага. Хадавои пешаш мегӯяд камтар кор дорад, балонш миёна аст. Салон хай соза. нархи мошина мегӯяд 8500 мегӯяем, бо муомила мегӯяд мекунем. Мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, вискои хеле списни фасон. 8000 сомон аст дӯстони азиз, бо мақсад ки муомила дошта хай ҳуҷҷататон мекунем. рақамҳои поёмдаст рақамҳои дастии соҳибшон касе дар ки дар кор аст марама занг зад. То қас суми холия мегӯяд срочно алиш палиш намешавад марама. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra G дар кузифи хэтчбек срочно. соли 16-1998 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 6 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошинча мегӯяд нахадо мегӯяд нозада. краскаш мегӯяд радной дӯстони азиз, бо хахтон мепурсед нақши ҳуҷҷаташ ягончи гуфтагӣ неста. нархи мошина мегӯяд 41000 мегӯем, бо камтар муомила мегӯяд мекунем. Мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. 43000 сомон савдоша хатон ҳамаша анихада мегирем. ина рақамҳо мегафони соҳибшон шахсоне ки харидори марама занг занем. одамое ки мошинаи фурӯшӣ дорен, хона дорен, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, ягон чизи дигар барои реклама кардан, барои ягон фурӯш мондан, барои ягон кори худтон марама дорем ки дар рақамҳои WhatsApp-и мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳамеха эълон, яъне ки фурӯшда мегузорем ягон чиз бошад. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои ман лайкҳо разед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст дӯстон, срочно трактор мегӯяд нахадо дӯстони азиз. рулавоиш мегӯяд гидравлик мегӯяд кадаги аст, мегӯяд тайёра мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ, корта пеш мебарӣ. инам хеле сайсени балоншам ҳолати кори аст, трактори намедонам техила чи ам хеле. нархаш мегӯяд 19990 сомон, хеле нархаш монд, яъне ки 19900 гӯя мешавад, бо мақсад ки муомила дошта. ин трактор қарор дорад дар ноҳияи Вахш. тоқа трактора ягон чиз қатиш надорад, ягон чиз нагуфтиам. дӯстони азиз, дар комментария шумо хоҳиш кардем ки трактор шавад, нахай мақсад баҳри шумо монем трактор. касе медонад ки дар кор аст, рақамҳои поёмда мондаги аст, 53 марама занг занед, бо муомила ва савдош дар назди капоташ. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex аст боадрон ки срочно фурӯши мошини мусофиркаш. хоб соли 26-2000 сол аст ки сайстениш мегӯяд нахада дӯстони азиз. мошин мегӯяд ҳуҷҷати солона мегӯяд дорад, утла мегӯяд кардагӣ ҳаст ва вариантҳои алиширам мегӯяд дорад. метавонем ки пешкаш кунем ки ва алиш мешавад. марамат варианта пешкаш кунем. пас сумаки мегӯяд нархи мошин 25000 сомон аст, боз мақсад ки муомила дорад мегӯяд. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 25 та бо муомилаи савдош дар назди капоти мошин. марамат вариантҳои алишӣ, вариантҳои сумакиша гуфтем. рақамҳои поёмда мошин дар шаҳри Душанбе. дӯстон азиз, илтимос мегӯям беҳуда норад накунед, фақат харидори мошин хай кам кор дорад. марамат шахсоне ки алиш мекунем, ки занг занем, ки одамое ки мехарем, марама занг тоқа фақат кам кардан харидор алиш мекардагӣ. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Tico срочно фурӯшӣ. соли 16-1996 сӯзишвориш газ бензин, мотори 0.6 литр, коробка автомат. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегӯяд нахадоя мегӯяд мегардад. дӯстони азиз, бо хахтона маш аниқ када мегирем. нархи мошина мегӯяд 8500 мегӯем, бо муомила мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки нархи мошин 80000 сомон аст, бо муомила дорад. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ боша барои кам кардан аниқ кардантон дар рақамҳои поёмда 68 шумо тамос гиред, ба шумо маша фаҳмода метавам ва арзон мекунам марама. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Mercedes E-класс аст боадрон ки Mercedes Zaychik. соли 16-1996 сӯзишвориш газ бензин, мотори 8 литр, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ. дӯстони азиз, бухай ҳамаша аниқ мекунед. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия мегӯяд кардагӣ, мотор, коробка мегӯяд задни бос мегӯяд соза. нархи мошина мегӯяд 28 та мегӯем, бо ягон сум муомила мекунем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. дӯстони азиз, хумсангида 28 та бо муомила дошта. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ оиди мошин, марама дар рақамҳои поёмда занг занед. фақат илтимос мегӯяд конкретна харидоро беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. дӯстони азиз, навори моро дар рафиқотон подлисаш мекунем, лайкҳоро фаромӯш намекунем. чӣ маркаи мошине ки ба шумо дар кор аст наёфта бошед, нависед, мо дар видеои оянда гуфтагиро пешкаш мекунем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст дӯстон ки светои сафед бо нархи арзон срочно. Daewoo Nexia.
соли бари 6-1996 фуриш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, мошин хай мақсад касби мешавад ки кор дорад ва инчунин кам мегад масъала мехӯрад. мошин обшин расход дорад, лекин хел мегарда мерава меасӯзае. нархи мошина дӯстони азиз 6999 сомон мондиан соҳибшон бо мақсад ки муомилот қариб ки 7000 сомон мегад. нархи мошина ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. бо муомилаи хуб дорад мегад. мошин хай расходша гуфтем. оид ин мошин шумо ягон маълумот хӯед, рақамҳои поёнда ҳастед, маромад занг занед. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбон ҳамаи шумо.